баъди рекорди фурӯши либосҳоро дар Хетафе шикастан, мавсим барои Гринвуд оли сипарӣ шуда истодааст. Вале саволи асосии мухлисон ин аст, ки Манчестер Юнайтед бо Гринвуд чӣ кор мекарда бошад? Барои ҷавоби ин савол бояд афсонаи ӯро аз аввал нақл карда гузарем. Бо шомил шудан ба ҳайат, Гринвуд мавсими 2018-2019 дебюти худро ба қайд гирифт. Баъдан ҳамон мавсим дар 17-солагию 353 рӯзагӣ ҷавонтарин голзани девҳои сурх дар мусобиқоти аврупоӣ низ гашт. Бозиаш нишон медод, ки Юнайтед таланти хуберо барои оянда ба даст овардааст. Мавсими 2021 арзиши Гринвуд 140 миллион евро арзёбӣ мешуд, ки фарзияи CIES маҳсуб мешуд. ҳамзамон ӯро яке аз ояндадортарин бозингарони ҷавон меномиданду Юнайтед талош мекард, ки гирди ӯ ҳайат бунёд кунад. ҳолат ҳамон лаҳза тағйир ёфт. ёдовар мешавем, ки рӯзи 1 феврал ду дастае, ки солҳои охир шӯҳрати зиёд касб кардаанд, Ал-Наср ва Интер Майами бозии дӯстона баргузор мекунанд. тамоми хабарҳо атрофи ин бозӣ мебарояд ва ширкатҳои букмекерӣ коэффициентҳои баланд ба он дода истодаанд. шумо низ метавонед аз хизматрасониҳои ширкати Yagex истифода бурда тамошои бозиро ҷолибтар гардонед. дар Yagex регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонусу ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. январи соли 2022 аксу паёмакҳои овозие ба нашр баромад, ки ҳамагонро дар шок гузошт. он аксҳо захмҳое буд, ки дӯстдухтари Гринвуд пост карда ӯро ба зӯроварӣ муттаҳам менамуд. дар паёмакҳо бошад садои Мейсон буд, ки ба таҷовуз айбдор мешуд. роҳбарияти Юнайтед дарҳол даст ба кор шудан хостанд. замоне ки Гринвуд бояд мавқеи доимӣ ба худ таъмин мекард, аз ҷониби пулис дастгир шуд. Манчестер ӯро аз рӯйхатҳо берун сохт, ҳарчанд дар ҳайат нақши ӯ калон арзёбӣ мешуд. мухлисон ба он хабарҳо реаксияи бад нишон доданд ва бовар надоштанд, ки Гринвуд ин корро карда бошад. хулоса Мейсон аз тамоми тарғиботҳои даста берун карда шуд ва ширкати Nike ҳамкориро бо ӯ қатъ намуд. аз бозии FIFA берун шуд ва ҳатто ҳамдастаҳои он вақтааш Роналду ва Де Хеа дигар пайгираш нашуданд. ҳолат обрӯи Гринвудро назди омма паст сохт ва мухлисон ӯро ба бадбинӣ шурӯъ карданд. нобарориҳо оҳиста оҳиста ба охир расиданд, чун феврали соли 2023 додгоҳ расман Гринвудро бегуноҳ эълон кард. хушбахтона ӯро ба ҷавобгарие накашиданд. ҳарчанд суд ӯро бегуноҳ хонд, вале мардум ба аксу наворҳо ҳамоно рӯй оварда ӯро гунаҳгор меҳисобиданд. касе ӯро қабул надошт ва ин сабаб шуд, ки роҳбарияти Юнайтед Гринвудро ба иҷора ба дастаи Хетафе ирсол кунад. инро баъзеҳо қабул карданду баъзеи дигар фикр доштанд, ки баъди анҷоми муҳлат тақдири Мейсон чӣ мешуда бошад. Юнайтед то ҳол қисми аз маоши футболбозро медиҳад ва бо тарҷумон дар вақти бозиаш дар Испания таъмин мекунад. ин барои баромади пурсамар доштан дар Хетафе сабаб мешавад. замоне ки Юнайтед талош барои ғалабаҳо дорад, Гринвуд аз ҳама ҳамлагаронаш дида голи бештар ба самар расонидааст. Хетафе мехоҳад муҳлати иҷораи бозингарро тамдид кунад, вале Юнайтед то соли дигар намехоҳад, ки қарори оиди Гринвуд барорад. пас саволам пайдо мешавад, ки Юнайтед тобистони оянда ӯро чӣ кор мекарда бошад. онҳо се вариант доранд. якум, онҳо метавонанд, ки бо нархи хуб Мейсонро фурӯшанд, чун дар Хетафе ҳама аз қабили дастаҳои Реал ва Барселона аз ҳунараш огаҳӣ пайдо карданд. харидор гуфтан лозим намешавад, чун Реал то ҳол ҷойгузини асосии Бенземаро пайдо накардаасту Барселона бошад Левандовски 35 соларо дар ҳайаташ дорад, ки бояд иваз карда шавад. Гринвуд феълан варианти беҳтарин маҳсуб мешавад. як нуқта бояд ба назар гирифта шавад, ки шартномаи Мейсон бо Юнайтед охири мавсими 2024-2025 ба анҷом мерасад. варианти дигар бошад иҷораи дубораи бозингар аст. чӣ хеле ки қайд кардем, Хетафе ба ин футболбоз эҳтиёҷи калон дорад. ин гуфтаҳо шояд сабаб шавад, ки Юнайтед ҳам ба фикри истифодаи Гринвуд шавад. даста бояд кӯмак кунад, ки Мейсон ҳарчи зудтар ба ҳайат шомил шаваду нақши калон бозад. ин вариант эҳтимолан мавқеи ҳамлагарон Энтони, Решфорд, Буистри ва Гарначчоро тангтар месозад. албатта варианти ба ҳайат ҷалби ӯ мушкилтар аст. Юнайтед дар хатти ҳамла коре кардан наметавонад. будани ӯ шояд таъсири мусбит ба ҳайат ва бозингарони даста гузораду ҳамзамон харҷи беҳуда накунанд. шумо Гринвудро дар кадом даста дидан мехоҳед? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.